роҳбарияти агентии авиатсияи граждании кишвар гаронии арзиши чиптаҳои ҳавопаймоиро ба баланд будани нархи сӯзишвории воридотӣ дар Тоҷикистон рабт медиҳад. аз ҷониби агентии авиатсияи гражданӣ ҳамчун мақоми ваколатдор арзиши чипта мунтазам назорат карда мешавад ва пеш аз парвозҳо амалӣ шудан тибқи бандҳои дахлдори созишнома оид ва алоқаи ҳавоӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар кишварҳое ки ширкатҳои ҳавопаймои онҳо ба ҷумҳурии Тоҷикистон парвоз мекунанд, тарифҳои минималӣ, яъне арзиши минималии чипта байни ширкатҳои ҳавопаймоии ватанӣ ва хориҷӣ протокол ва имзо шуда ин тарифҳои минималӣ муайян карда мешавад ва дар арзиш, яъне калькулясияи арзиши чипта аз 40 то 45% шиштагӣ аст арзиши сӯзишворӣ ва арзиши сӯзишворӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба дигар давлатҳо гаронтар аст ва омили асосии гарон будани сӯзишворӣ ин сӯзишвории воридотӣ аст. ҷумҳурии Тоҷикистон истеҳсолкунандаи сӯзишворӣ нест. роҳбари агентии мазкур Икром Субҳонзода дар нишасти хабарӣ гуфт, агентӣ якчанд маротиба бо роҳбарияти ширкатҳои ҳавопаймоии ватанӣ ва хориҷӣ оид ба танзими нарх ва нисбатан гарон накардани чиптаҳо вохӯриҳо гузаронидааст. агентии авиатсияи гражданӣ якчанд маротиба бо ширкатҳои ҳавопаймоии ватанӣ ва ширкатҳои ҳавопаймоии хориҷӣ оид ба танзими нарх ва нисбатан гарон накардани чиптаҳо вохӯриҳо гузаронида шуда бо ширкатҳои ҳавопаймоии хориҷии ватанӣ дастурҳои мушаххас дод ки сунъӣ нархи чиптаро баланд набардорад ва айни замон нархи чипта нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта аз 10 то 12% паст шудааст ки инам назорат карда мешавад ва дар доираи талабот, дар доираи имконият ва салоҳияте ки ҳаст агентии авиатсияи гражданӣ нисбати ин масъала корбарӣ мекунад.